16 октябри соли 2022 дар шаҳри Пекин анҷумани 20-уми Ҳизби Коммунистии Хитой ба кори худ оғоз намуд. Дар доираи омодагӣ ба анҷуман пленуми 7-уми Кумитаи Марказии Ҳизби Коммунистии Хитой даъвати 19-ум баргузор гардид, ки дар он котиби генералии он Си Цзиньпин маъруза кард. дар шаҳри Пекин аз 12 октябр кори маркази матбуоти анҷумани 20-уми Ҳизби Коммунистии Хитой фаъол гардонида шудааст. маркази матбуот ба хабарнигорони дохилию хориҷӣ ҷиҳати дастрасии хабарҳо ва ташкили мусоҳибаҳо мусоидат мекунад. ҷиҳати иштирок дар кори анҷуман 2296 вакил даъват шудаанд. интизор меравад, ки натиҷаҳои анҷуман ба рушди ояндаи Хитой таъсири мусбат хоҳад кард.